Модари ман модари оддӣ набуд, кофирам гар ӯ худододе набуд. Сину соли модари ман буд хурд, волидонашро дами тақдир бурд. Кай варо аз дарздӯзӣ буд асар, ё ки аз дӯшидани гове хабар. Нонпазиро ҳам наметонист ӯ, ин ҳама таҷриба кард аз моми шу. Беҳтар орам аз забони ӯ сухан, модар инро нақл карда худ ба ман. Хурд будам, бехабар аз нонпазӣ, гуфтам онро мехӯрӣ ю мегазӣ. Ғофил аз онам ки пеш аз хӯрданаш бурд шахсе ранҷ андар пухтанаш. Чун шудам келин ба хони дигарон, бад кардам то ба охир фаҳми нон. Модари нав як пагоҳӣ гуфт худ: духтарам, ову кушо ин суфра зуд. Баркушодам суфра, дидам орд ро, дар миёни орд ҳам як корд ро. Баҳри чӣ он корд андар орд буд, то ки дузди орд ро ёбанд зуд. Ҳар ки қасди дуздии орд оварад, шояд аз ин корд захме мебарад. Дигарон гуфтанд андар суфра корд, мебурад худ қасди шуми дузди орд. Лейк бар ман фарқи ину он набуд, чашми ман медид чизе менамуд. Гуфтам: эй модар, чӣ бояд карданам? Гуфт: аз худ соз то рӯзи манам. Духтареро чун кунад таълим мом, мешавад дар зиндагонӣ некном. Духтаронро пухтани нон лозим аст, дил чӣ сон бандад зане ку нон набаст. Ордро бигирифтаву кардам хамир, то пазам бори нахустин худ фатир. Рафтаву тафсон намудам пас танӯр, модар аз пешам намегардид дур. Баррафида мондам акнун он хамир, модарам гуфт: остинча ҳам бигир. Бояд андар кор созӣ эҳтиёт, эҳтиёт омад зи бас асли ҳаёт. Зу гирифтам ман ҳама омодагӣ, то биёбам шоҳроҳи зиндагӣ. Ӯ маро беҳ аз ҳама модар будӣ, чунки дар шодию ғам дар бар будӣ. Лейк он гоҳе ки часпондам хамир, шод будам ки ҳаме гирам фатир. Лаҳзае таъхир кардам он дигар, лахчанонамро кашида худ ба бар. Нони ман бар лахча афтодааст дод, ин дам омад хона бобои мурод. Бас ки бӯи нон расид андар димоғ, гуфт: эй кампир, эй нури чароғ, дар гумонам духтарам нон пухтааст, ор кандар хоҳишаш дил сӯхтааст. Гуфт: ҳа, андешаат охундӣ аст, лек сад ҳайфо ки нонаш гундӣ аст. Гуфт: бобо, орзуямро биёр, дил надорад тоқати ин интизор. Нони гундиро бар рӯи дида монд, ҳам бидидам зери лаб чизе бихонд. Бурд пас бо иштиҳо нон бар даҳон, шарм кардам, оби чашмам шуд равон. Ҳоли ман чун дид Худ омад барам, бӯса кард ӯ бо муҳаббат аз сарам. Гуфт: эй ҷони падар, ин гиря чист? Гӯш бар ман додаву аз гиря ист. Ман тамоми умр мекардам дуо, то ки зуд ин рӯзро орад Худо. Нон хӯрам аз дасти келинам агар, не, на келин, балки он ҷону ҷигар. Мурдам аз дунё надорам ормон, ҷовидонам ман дигар, ин гиря мон. Чун маро хушбахт кардӣ духтарам, бо дуоят даст боло мебарам. Шод бошию ҳамеша сарбаланд, дар амон бошию дур аз ҳар газанд. Бо дуояш то ба ин ҷо омадам, не зи сахтӣ дидаму не ҳам зи ғам. Ростӣ буд ӯ ба ман бе аз падар, бод маргам гар надонам ин қадар. Қиссаи нонпухтани модар ҳамин. Он тануру лахчаву нонро набин, балки андар ҷои он ҳар сеяшон қалбҳо бин, меҳру ҳамгармиашон. Волидонро қалб бояд он чунон, нисбати фарзанд гарму меҳрубон. Ту магӯ фарзанди ман, фарзанди ӯ, бар ҳама фарзандҳо шав пандгӯ. Мерасад, мерасад рӯзе ки фарзанди касе мешавад беҳтар зи фарзандат басе. Бештар аз ин намегӯям дигар, бозгардам ҷониби нақли падар.